натиҷаи таҳлилу баррасиҳо нишон дод ки дар соли 2019 соҳаҳои иқтисодию иҷтимоии вилояти Хатнон рушд карда дар ин самт муваффақияти назаррас ба даст омад. новбаста аз ин дар як қатор самтҳо мушкилот мавҷуд буда амалӣ сохтани таъбирҳои нишонрасро тақозо мекунад. сарфи назар аз он ки суръати ҳаҷми маҳсулоти саноатӣ дар вилояти Хатнон дар соли 2019 13% таъмин гардида 57 коргоҳу корхонаи нав бо шумораи 865 ҷойи корӣ таъсис ёфта бошад ҳам мутаассифона дар ин давра дар вилоят 71 корхонаю коргоҳ фаъолият накардааст. дар самти истифодаи оқилонаи замин ва таъмини амнияти озуқавории мамлакат дар соли 2019 дар вилоят ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ 14,5 миллиард сомониро ташкил намуда суръати рушди соҳа 8,5% таъмин гардид. бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар соҳаҳои иқтисодӣ ва иҷтимоии вилоят ба маблағи зиёда аз 4 миллиард сомонӣ дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатнон 30 лоиҳаи сармоягузории давлатӣ татбиқ шуда истодааст. гардиши савдои хориҷии вилоят бошад беш аз 4 миллиард сомониро ташкил дод ки нисбат ба соли гузашта беш аз 360 миллион сомонӣ зиёд мебошад. дар гардиши савдои хориҷӣ содирот 46% ва воридот 54%ро ташкил дод. ҳиссаи нахи пахта дар содироти молҳо 23%, калобаҳои ресандагӣ 21%, семент 15% ва нерӯи барқ 34%ро ташкил дод. дар соли 2019 ҷиҳати таъмини сокинон бо маҳсулоти ниёзи аввал нисбат ба ҳамин давраи соли 2018 дар ҳудуди вилоят саршумори парранда 12%, тухм 8% ва моҳӣ 40% зиёд карда шудааст. умуман нақшаи иҷрои барномаи рушди иҷтимоию иқтисодии вилояти Хатнон барои солҳои 2016-2020 98% таъмин карда шуд. зимни баргузории ҷаласа вобаста ба ҷанбасти натиҷаи рушди иқтисодию иҷтимоии вилояти Хатнон дар соли 2019 сарвазири мамлакат Қоҳир Расулзода масъулонро вазифадор намуданд ки дар доираи дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон амал намуда барои пешрафти соҳаҳои муҳими хоҷагии халқи мамлакат ва бартараф намудани камбудию мушкилоти мавҷуда тадбирҳои муассирро амалӣ намоянд.